салом азизон, бозам мулоқоти навбатӣ мо бо шумо фаро расем. Рӯзи 2 май аст ва ман қабл аз барномаи хабарии радиои Озодӣ ки баъд аз 2 соат дигар тақдими шумо мешавад, сархати мухтасари хабарҳоро барои шумо муаррифӣ мекунам. Хуб, бо диққат бошед. Оё шароит дар Тоҷикистон бад аст ё ин ки Русия ҷолиб аст? Танҳо дар як соли охир 29 000 шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русия шаҳрвандии ин кишварро гирифтанд. Ин рақам дар 20 соли охир ба 5 миллион нафар мерасад. Дар Арманистон вакилон аз номзадии Пашинян ба сарвазирӣ пуштибонӣ накарданд. Дар ҷавоб Пашинян тарафдоронашро ба раҳбармоӣ ва корпартоӣ даъват кард. Тафсилоти ин хабарро мо дар ҷараёни рӯз таҳқиқ ва ба шумо пешниҳод хоҳем кард. Акнун спринтер меояд. Баъд аз Танген акнун Стариксоро ҳам аз кӯчаҳои Душанбе дур андохтанд. Аксуламали мусофирон ба ин иқдом. Тоқат кунед, доллар ҳал мешавад. Дар Тоҷикистон доллар камчин шудааст ва иқдомҳои Бонки миллӣ барои ҳифзи қурби расмии Тоҷикистон, яъне сомонӣ чӣ гуна аст? Паррандафурӯшӣ, тиҷорати нави кӯдакон дар Кӯлоб. Худи табиатшиносон мегӯянд ки ин нави тиҷорат ба табиати Тоҷикистон зарар дорад, вале мардум дар ин робита назари дигар доранд. Ва бетараф набошед. Дар Душанбе ҷавонеро ки мехост як зан ва 2 кӯдак худро худкушӣ кунад ва ӯ онҳоро аз ин худкушӣ наҷот дод, ӯро қадрдонӣ карданд. Ин зан 2 рӯзи пеш қасд дошт ки ҳамроҳи 2 фарзандаш худро ба дарьё андозад.